салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз як наворе кардам, шояд ки дар дили шумо ин навор буду, аммо шумо ин наворро надидед дар ягон ҷо. Аммо тасмим гирифтем ки барои шумо тайёр кунем. Якум дар бораи видео маълумот медиҳам. Видео дар бораи чист? Видео нафароне ки дар дилашон шубҳа доранд ки мисол бисёриҳои худ мондааст ки мегӯянд ки шав гап задӣ, аммо бовар намекунанд. Мегӯянд ки мисол ман хестам ними шав ки таам хестагӣ дар ҷогат истодагӣ. Ҳамин хел нафароне ҳастанд ки мисол аз ошхона ё ин ки аз таҳхона, аз дигар ҷо, аз утоқи худашон ё ин ки шавч хел хоб мекунанд, ҳамаша мисол ҳамин чизҳо дар дилашон мегузаранд, аммо бовар намекунанд. Инҳо чӣ кор мекунанд? Камераи махфӣ мемонанд, яъне скрити камера мемонанд ки оё дар ҳақиқат ҳамин корҳо мешавад ё не. дӯстони гиромӣ, мо видеоро тайёр кардем. Кадоме ки тарс дорад, яъне тоқати ин хел видеоро тамошо кардан надорад, тавсияи мо ин видеоро тамошо накунед ва кадоме ки то охирашро тамошо кардан мехоҳад, дар видео ҳатман лайк монед ва худи ҳозир видеоро дар имо поделиться кунед ва баъдан ба ҳазур тамошо кунед. мегзарем ба қисми видео. баъзан одамон чизҳоеро нақл мекунанд ки касе бовар намекунад, ҳатто мегӯянд ки ту дурӯғ мегӯӣ. дар ин видео ҳодисаҳои даҳшатноке ки ба камера қайд шудааст пеши назари шумо овардем. албатта ки на ҳамаи видеоҳоро бовар кард ва ин маънои онро надорад ки ба мо таъсир мекунад. видеои аввалине ки ҳозир мо ба шумо пешниҳод мекунем ҳодисаи паранюмӣ дар ошхона. шахсе хонаи нав мехарад ва аз ошхона овозҳои нофорам меояд ва ашёҳо замон замон ҷойҳои худро иваз мекунад. аз ҳамин лиҳоз қарор мегирад ки дар ошхона камера монда видео қайд кунад, то сабаби аслиашро бифаҳмад, азбаски аз ин хел ҳодисаҳо метарсад. камераро ҷойгир карда худаш аз хона мебарояд. биёед бубинем ки чӣ рӯй медиҳад. видеои дигаре ки ба шумо пешниҳод мекунем утоқи кӯдак аст. дар ин видео бошад барои тамошои кӯдаки якмоҳа камера мегузоранд. кӯдак дар ин ҷо ҳаракат карда истодааст то аз гавҳора берун барояд ва як лаҳзае ба шакли нобоваринок ба по рост меистад ва фаромӯш накунед ки кӯдак 1 моҳ дораду халос. шаффофияти кӯдак чӣ хел ба по рост истода ва вақте ки меғалтад аҳамият диҳед, монанде ки ӯро касе ба қафо мекашад. видеои дигаре ки ба шумо пешниҳод мекунем шаклҳои шайтонӣ, яъне мебинед ки чӣ рух медиҳад. ин видео бошад қайди худфаъолият аст. пас аз ҳодисаҳои нохуш ки тез вуқӯъ медод, мехоҳанд то камераро ҷойгир карда навор гирад. дар даст камера мехоҳад то ба таҳхона дарояд, аммо ҳар хел овозҳои нофорамро мешунавад. биёед давомашро якҷоя бубинем.
ва видеои чорumi мо ин аст ки шаб дар утоқи хоб зане дар утоқи хобаш ҳодисаҳои ғайриоддӣ шуданашро изҳор мекунад ва дар утоқаш камера ҷойгир мекунад ва дидагиашро бовар намекунад. хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. Агар ин хел наворҳои ҷолиб агар бисёртар хоҳӣ шавад, ҳатман мо инро чӣ хел мебинем? Бо лайкҳои шумо ва поделитсияи шумо дар имо мо метавонем ки ин хел наворҳоро зиёд кунем. Дар статусҳои имо, WhatsApp, ВКонтакте ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед ва видеороликҳои ҷолибро интизор бошед. Боқӣ дар паноҳи худованд бошед. баъзан одамон чизҳоеро нақл мекунанд ки касе бовар намекунад. ҳатто мегӯянд ки ту дурӯғ мегӯӣ. дар ин видео ҳодисаҳои даҳшатноке ки ба камера қайд шудааст пеши назари шумо овардем. албатта ки на ҳамаи видеоҳоро бовар кард ва ин маънои онро надорад ки ба мо таъсир мекунад. видеои аввалине ки ҳозир мо ба шумо пешниҳод мекунем ҳодисаи параниюмӣ дар ошхона. шахсе хонаи нав мехарад ва аз ошхона овозҳои нофорам меояд ва ашёҳо замон замон ҷойҳои худро иваз мекунад. аз ҳамин лиҳоз қарор мегирад ки дар ошхона камера монда видео қайд кунад то сабаби аслиашро бифаҳмад. азбаски аз ин хел ҳодисаҳо метарсад, камераро ҷойгир карда худаш аз хона мебарояд. биёед бубинем ки чӣ рӯй медиҳад. видеои дигаре ки ба шумо пешниҳод мекунем утоқи кӯдак аст. дар ин видео бошад барои тамошои кӯдаки якмоҳа камера мегузоранд. кӯдак дар ин ҷо ҳаракат карда истодааст то аз гавҳора берун барояд ва як лаҳзае ба шакли нобоваринок ба по рост меистад ва фаромӯш накунед ки кӯдак 1 моҳ дораду халос. шаффофияти кӯдак чӣ хел ба по рост истода ва вақте ки меғалтад аҳамият диҳед монанде ки ӯро касе ба қафо мекашад.